ассалому алайкум дӯстон, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Шумо дар шабакаи Knockout.tg қарор доред ва мо имрӯз дар бораи нофаҳмии Нурулло Алиев бо ташкилоти AMC Fight Night гап мезанем. Аз ҳамин хотир лайку комментария қати моро дастгирӣ карданро фаромӯш насозед. Мо боша видеороликро сар мекунем. чӣ гуное ки медонем, моҳи феврал ба пуррагӣ Нурулло Алиев дар Таиланд машқу тамрин мекард ва барои ҷанги навбатии худ омодагӣ медид. Дар мусоҳибаи YouTube канали Ушатайка рӯзи 23 феврал президенти ташкилот Камил Гаджиев гуфт ки муҳорибаи Нурулло Алиев дар моҳи март баргузор намегардад. чӣ гуное ки ман мухлисони тоҷикро дӯст надорам, баргузор шудани муҳорибаи Нурулло Алиев бо турухилиё имконпазир мебошад. Аммо дӯстон, ин ҳодисаро аз тарафи дигар акнун тамошо мекунем. ҷангвари бебохти тоҷик Нурулло Алиев бо розигии ташкилоти AMC Fight Night ба Таиланд рафта буд ба мақсаде ки онҳо ба Нурулло гуфта буданд ки моҳи март ба ӯ муҳорибаи асосӣ пешниҳод мекунанд. Аммо чӣ гуное ки мебинем, баъд аз гуфтаҳои Камил Гаджиев, Нурулло Алиев дигар дар ҳудуди Федератсияи Русия баҳри мухлисони худ муҳориба баргузор намекунад. Дар ин бора Нурулло Алиев дар мусоҳибаи нави худ ки рӯзи 4 март гирифта шуда буд, чунин гуфт: "Ман ба Таиланд ба мақсади машқу тамрин рафта будам. Байни ман ва ташкилоти AMC Fight Night ягон нофаҳмие нест. Аммо ман намедонам аз чӣ сабаб бошад ки онҳо ба ман дар моҳи март муҳориба надоданд. Аммо ман дигар онҳоро интизор намешавам. Барои чемпион шудан ту ба мушкилиҳои нав ба нав рӯбарӯ мешавӣ. Аз ҳамин хотир дар байни моҳи Рамазон ман ба Амрико сафар мекунам. Аммо дар кадом ташкилот баромад карданамро худи ҳозир эълон намекунам. Ба наздикӣ шуморо хабари хуш интизор аст. Ман ба толори Сэнфорд ММА меравам. мақсади асосии ман ин аст ки ба тамоми ҷаҳон нишон диҳам ки Тоҷикистон низ фарзандҳои банангу баномус дорад, ки метавонад дар арсаи байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд." баъд аз ин гуфтаҳо журналист аз Нурулло Алиев пурсон шуд ки модоме ки байни ту ва ташкилот ягон нофаҳмӣ набошад, пас барои чӣ ин гуна рух дод? Нурулло Алиев гуфт ки ман намедонам барои чӣ. Онҳо худашон ба ман гуфтанд ки ба Таиланд бирав ва машқу тамрин бикун. баъд аз ин ташкилот дар ин ҷо аз ман интервю гирифт. Аммо ман намедонам барои чӣ ин гуна рух дод. ҳамаш бо хости худо хуб мешавад, гуфт Нурулло Алиев. хуб, акнун дӯстон, ман ба шумо чӣ гуфтаниям? Рости гап, аз гуфтаҳои Нурулло Алиев аллакай маълум аст ки байни ӯ ва ташкилоти AMC Fight Night нофаҳмӣ ба миён омадааст. Аммо на Нурулло ва на ташкилот инро ошкор кардан намехоҳанд. ба Нурулло Алиев гуфтаниям ки роҳафтода нашав бародар. Иншааллоҳ туро ғалабаҳои зиёд дар пеш аст. аз роҳе ки интихоб кардаӣ пас нагард ва ба мақсади асосии худат ҳаракат кун. дар куҷое ки набошӣ, мо мухлисон туро дастгирӣ мекунем. ҳамин тавр не? дар зери видео Нурулло Алиевро ҳатман дастгирӣ кунед ва инчунин хулосатонро дар ин бора худатон бароред. мақсади мо ба шумо ҳақиқатро пешниҳод кардан. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. худатонро эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ. хайр. Sharon salom da patsanoi drone zalo. Hai be sharon salom da